рӯй овардан ба илмомӯзӣ, хусусан ба илмҳои табиӣ ва риёзӣ худ қадами боэътимод барои рушди устувори иқтисодии ҳар кишвар ва таъмини рақобатпазирии он кишвар дар арсаи ҷаҳон мебошад. Зеро дар марҳилаи нави рушд, нақши илм ва тафаккури илмӣ дар ҳалли ҳар гуна масъалаҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва бунёдӣ хеле муҳим аст. боиси зикр аст, ки барои рушди илмҳои табиӣ ва риёзӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бо фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маъриф қабул карда шудааст. дар олимпиадаи мазкур аз муассисаи таҳссисоти олӣ зиёда аз 8 давлати ҷаҳон 50 муассисаи таҳссисоти олӣ бо 127 нафар иштирокчӣ иштирок карда истоданд. олимпиадаи мазкур бозам қайд мекунем дар асоси амалӣ намудани барномаи мақсадноки 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатӣ, дақиқ ва риёзӣ амалӣ гардааст ва бояд қайд намоям, ки яке аз мақсадҳои асосии баргузории олимпиадаи мазкур ин шароит муҳайё кардан барои донишҷӯён барои дӯстӣ ва якдигар таҳқиқотҳои якҷоя ва умуман омӯзишҳои якҷояи фанни химия дар асоси барномаҳои муштарак ва ҳамзамон тариқи баргузории онлайн барномаҳо, гузарондани конференсия ва дигар семинарҳо дар ин замина ба нақша гирифта шудааст. Ва бояд қайд намоям, ки донишҷӯёни факултет дар як соли охир дар зиёда аз 4 олимпиадаҳои байналмилалӣ дар дигар давлатҳо, аз ҷумла дар Федератсияи Россия, дар Туркменистон ва дар Ӯзбекистон иштирок карданд, ки ҷойҳои намоёнро ишғол карданд ва ҳаминро ба инобат гирифта аз баъзеи техникии донишгоҳ истифода карда имрӯз раисои донишгоҳи Миллии Тоҷикистон олимпиадаи мазкурро аз фанни химия баргузор намуда истодааст. танҳо дар доираи эълони 20-солаи мазкур дар факултети химияи донишгоҳи Миллии Тоҷикистон 3 озмоишгоҳи муосири таълимӣ ташкил карда шуда, пайваста асбоб, зарф, маводҳои химиявӣ харидорӣ карда мешавад. факултети химияи донишгоҳи Миллии Тоҷикистон маркази асосии пешбарии таҳсилоти олии касбӣ дар бахши химия ва технологияи химиявӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, дар тайёр кардани мутахассисони соҳаи химиявию технологӣ ва таҳқиқу омӯзиши паҳлӯҳои гуногуни илмҳои химиявӣ мақоми намоёнро соҳиб мебошад. имрӯзҳо хатмкунандагони факултет дар муассисаҳои таълимиву истеҳсолии дохил ва хориҷи кишвар бемушкилӣ фаъолияти пурсамар доранд, чунки омӯзиши илми химия дар факултет ба 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудааст. устодони факултет бошад зиёда аз 80% соҳибунвон буда, дар давоми 3 соли охир дар 17 конференсияву 7 форумҳои байналмилалӣ ва 6 олимпиадаи минтақавию байналмилалӣ иштирок фаъолона намуданд, ки ба донишгоҳ 1 шоҳҷоиза, 5 медали тилло, 5 нуқра ва 3 биринҷӣ оварданд. ҳамзамон дар ин муддат 3 нафар устоди факултет рисолаи докторӣ ва 15 нафар муҳаққиқ рисолаи номзадиашро ҳимоя намуд. барои боз ҳам васеътар омӯхтани наврасону ҷавонон ва муҳаққиқон фанни химияро аз ҷониби устодону кормандони факултет дар давоми 3 соли охир 67 маводҳои таълимиву илмӣ нашр шудааст, ки хоҳишмандон васеъ истифода менамоянд. дар самти омӯзиш ва корҳои инноватсионӣ аз рӯи номинатсияи химия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола 6 озмуну олимпиадаҳо дар сатҳи ҷумҳурӣ гузаронида мешавад, ки донишҷӯёни факултети химия донишгоҳи Миллии Тоҷикистон пайваста ҷойҳои ифтихориро мегиранд. Баҳораи Давлаталӣ, Умед Юсуфӣ барои барномаи хабар.